дар хонаи хушдоманашон зиндагӣ мекарданду баъзе чизҳоро аз хона нопурсиш мегирифтанд ва баъд аз он ки шуморо гӯш карданд ба он хулоса омаданд ки гуноҳ карданд. айни ҳол дар он оила зиндагӣ намекардааст, яъне ҷудо шуда рафтаасту мехоҳад ки баргардонад он моле ки аз хонаи хушдоманаш гирифта будааст. уна мегӯяд ман наметавонам бурда диҳам ба он хона, чӣ гуна гуноҳама пок кунам, я ба ягон кас садақа кунам, чӣ гуна ман баргардонам. яъне хоб агар яъне ноҳақ гирифта бошад, дуздӣ карда бошад ва он мол бошад, моли кам бошад ҳеҷ гапе намесам, як сомон бошад ҳеҷ гапе надорад, аммо бисёр бошад ва метавонад ба воситаи масалан дастафка як дастафчика заказ мекунед ва мебарад ба ҳамон унвон дода мебаравад, номи шумоям нест, ҳечи нест, мебарад посилкаи метиҳад меравад. ҳеҷ гап ин як роҳи додани чӣ ҳаст, ё ягон киси дигаи мефирсанед бурда метиҳад, тамом, бегона одам. ҳамина барои ман гуфтанд ки бурда тиҳам, тамом. агар мисол бо ҳақ гирифта бошеду сазовор бошад ё масалан фарзандотон бошад аз ҳамон оила, ин фарзандо ҳақ дорад аз ҳамонҷо барои хӯрдан барои фарзандотшон диҳед, яъне набираҳош агар фарзанд дошта бошад. яъне лозим нест ки номаш маълум шавад, бо ягон нафарам бурда тиҳад аз гарданаш соқит мешавад. бале. умедворам ки фаҳмиданд. хуб, ташаккур домло.